партоби коғазу пластик ва пластмасса дар хиёбонҳои Душанбе ба манбаи даромади кӯдакон дар фароғати тобистона табдил шудааст. Эҳсон Нозилшоеви 12 сола ҳамроҳ бо ҳамсолонаш ҳар рӯз аз кӯчаву хиёбонҳо дар маҳаллаи гипраземи Душанбе партоби коғазу пластмасса ва пластикро ҷамъ оварда мефурӯшанд. дар ин маҳалла анборе фаъол аст ки коғазу пластмасса мехарад. мо ин бақлашкора қади кӯча ҷамъ мекунем ки миёрем меспорем пулмо метанем. ин пула мо барои мактаб сар форма мехарем, дар мактаб истифода мебарем. зери ҳавои боз дар ин анбор аз партоби коғазу пластмасса ва пластик теппаҳо бунёд шудааст ва харидорони аслиро интизор аст. харидорони аслии ин партобҳо соҳибони корхонаҳое ҳастанд, ки коғазу пластмассаро дубора кор кард ва маҳсулоти мавриди истифода тавлид мекунанд. ин тайёр мешавад ящикҳои пластмасси мевагирӣ. ай коғаз ҷамъ меорам бо коғаз. ай коғаз бумага тайёр мешавад. ячейкаи тухм тайёр мешавад. ай салафан бо салафан тайёр мешавад. бо мебаранд атработкаш мекунанд, бо салафан тайёр мекунанд. таъсиси анбори партобҳо махсусан кӯдаконро дар ҷамъоварии партобҳо аз кӯчаву хиёбонҳо масъул ва ҳавасманд кардааст. дигар кӯдакон мусра дар кӯчаҳо намепартоянд. мегиранд ҳамин ҷа меоранд тоза карда. мо тоза карда мегирем, бо мебарем. муср кам мешавад дар кӯчаҳо. қаблан дар Душанбе шикоят мешуд, ки сокинон партоби худро шабона пинҳонӣ ҳатто дар кӯчаву пушти манзилҳо мепартоянд. аммо ҳоло ин партоб ба як манбаи даромад ва таъмини хонаводаҳо табдил шудааст. қадой раву мусроу амҷо ҷамъ мекунем мирем ай бозору ҷамъ мекунем мегирем мием ҳар рӯз намемам 2 рӯз 3 рӯзда ягон бор меоем. хай озир овардам 15 сомон шид. хай нон мехарем булако монда ягон ханда ягон чиз мехарем. масъулони муҳити зист аз афзоиши партобҳои сунъӣ махсусан пластикаву пластмасса дар кӯчаву хиёбонҳо ва махсусан рудхонаҳо нигаронии ҷиддӣ мекарданд, зеро ин теъдод партобҳо дар табиат ҳазм намешавад. аммо ба назар мерасад, ки бо таъсиси нуқтаҳои ҷамъоварии партобҳои ҳаддиаққал дар ҷойҳои намоёни маҳалҳои зист мушкили партоби пластмассаву пластик ҳал хоҳад шуд.